дӯстони азиз, ман Фараҳноз ва ин барномаи навбатӣ дар меҳмонии витаминҳо боз манзури шумост. имрӯз низ ба хотири пешгирӣ аз пандемияи COVID-19 барномаи мо ба таври онлайн сурат мегирад ва аз ҳамаи шумо низ хоҳиш менамоем ки безарурат ба берун набароед ва дар сурати бо ягон коре ба кӯча баромадан ҳатман қоидаҳои гигиениро риоя намуда аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намоед. ин амали мо метавонад барои зудтар паси сар намудани пандемия кӯмак намояд. мавзӯи барномаи имрӯзамон бошад офтобу обу ҳаво дӯстони беҳтарини мо ном гирифтааст. мо қарор додем дар барномаи имрӯзамон доир ба фоидаи ин се унсур, яъне офтоб, об ва ҳаво ба саломатии инсон суҳбат намоем. имрӯз низ дар барномаи мо ду нафар духтаракони зебо Фотима ва Зуҳро иштирок хоҳанд кард ва ёдовар мешавем ки суҳбат бо онҳо тариқи онлайн сурат мегирад. биёед беҳтараш бо иштирокчиёни барномаамон хубтар шинос мешавем. салом. салом, ман Фотимаи Бегназар, хонандаи синфи сеи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 ноҳияи Фирдавсӣ мебошам. шуғли дӯст доштаи ман сохтани ҳар гуна ашё бо коғазҳои ранга мебошад. салом, номи ман Зуҳрои Бегназар, хонандаи синфи сеи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 ноҳияи Фирдавсӣ мебошам. шуғли дӯстдоштаи ман расмкашӣ аст. хеле хуб. шумо дугоникҳо ҳастед, ҳа? бале. метавонед дар бораи ҳаёти дугоникҳо ба мо каме маълумот диҳед? аниқтараш мо донистан мехостем ки агар аз дугоникҳо якеашон бемор шаванд, дигаре ҳам бемор мешавад? бале, ин дуруст аст. шабона вақте ки ман хоб ҳастам, Фотима аз ҷойгоҳаш бархеста ба берун равад, аллакай ман ҳис мекунам ки Фотима дар ҷойгоҳи хобаш нест. шумо ки ҳарду хонандаи мактаб ҳастед, фикр мекунам фасли тобистонро дӯст медоред, зеро дар ин фасл шумо имкон доред пас аз 9 моҳи таҳсил 3 моҳ истироҳат кунед. умуман дар фасли тобистон бо чӣ корҳо машғул мешавед ва таътили худро чӣ гуна гузаронида истодаед? мо дар таътили тобистона ба китобхонаи миллӣ меравем ва дар он ҷо ҳар гуна китобҳои бадеӣ мехонем, масалан афсонаҳо, шеърҳо, ҳикояҳо ва дар хона бошад бо хоҳарам ба бозиҳои гуногун машғул мешавем. офарин. умуман медонед тобистонро фасли барқарорсозии организм меноманд ва ин беҳуда нест. агар аҳамият дода бошед, дар тобистон назар ба дигар фаслҳо мо камтар бемор мешавем. ҳатто ин вируси хатарноки COVID-19 низ дар тобистон сурати паҳншавиаш хеле суст шудааст. доруи аз ҳама муҳими тобистон бошад ин офтоби дурахшони вай аст. магар офтоб низ дору аст? охир мо вайро танҳо аз дурӣ мебинем, бо даст доштаву хӯрда наметавонем ку? бале, офтоб хеле тафсон аст. агар вай дору бошад, пас моро месӯзонад. бале, офтоб хеле дуру аст ва хеле тафсон мебошад, вале нурҳояш фоида бахшанд. биёед беҳтараш дар ин бора аз сюжаи нахустини барномаамон маълумот мегирем. таъсири мусбии офтоб ба организми инсон ҳанӯз аз замонҳои қадим маълум буд. беҳуда нагуфтаанд ки ба ҳар ҷое офтоб кам назар мекунад, ба он ҷо духтур зиёдтар ташриф меорад. аз давраҳои қадим то имрӯз ба ҳар як нафаре ки саломатиаш заиф аст, ҳатман сайру гашт дар ҳавои тоза ва ваннаҳои офтобӣ тавсия дода мешавад. ваннаҳои офтобӣ гормони хушбахтӣ серотинро синтез менамояд ки он дар навбати худ сабаби баланд шудани либидо мегардад. сайру гашт дар ҳавои офтобӣ рӯҳи одамро болида намуда, нурҳои ультрабунавши он дар қабати болои пӯст витамини D-ро ҳосил мекунанд. табибон бар он ақидаанд ки нурҳои офтоб хусусияти антибактериявӣ доранд ва барои зудтар шифо ёфтани ҷароҳат мусоидат мекунанд. инчунин нурҳои офтоб мубодилаи моддаҳо ва гардиши хунро беҳтар менамоянд. ба ғайр аз ин, истироҳати дуруст дар ҳавои офтобӣ яке аз воситаҳои муолиҷаи бемории тарбот ҳисобида мешавад. яъне барои аз организм берун намудани намаки зиёдатӣ нурҳои офтоб нақши хеле муҳимро мебозанд. ба кӯдаконе ки масъулияти баданашон суст аст, духтурон тавсия медиҳанд ки дар қуми гарм бештар пойлӯч гашту гузор намоянд, зеро ин восита яке аз роҳҳои баланд намудани масъулияти бадан ба ҳисоб мерафтааст. аммо бояд қайд намуд ки сайру гашт дар ҳавои офтобӣ қоидаҳои худро дорад ва агар онро риоя накунем, ба ҷои фоида метавонем ба организми худ зарар орем. масалан, ба вақту соати сайру гашт бояд аҳамият дод. ба кӯдакони то 3 сола баъд аз соати 9 саҳар то 17 рӯз дар зери нурҳои офтоб қарор доштан қатъиян манъ аст. ба кӯдакони синни калонтар ва одамони калонсол
сайругашт то соати 11 рӯз иҷозат дода мешавад. Аз соати 11 рӯз то 16 нурҳои офтоб ниҳоят тез мешаванд ва ба саломатӣ зиён доранд. Инчунин ҳангоми сайругашт пӯшидани либоси сабуки пахтагин ҳатмист. Пӯшидани кӯлоҳ ва ба чашмон гузоштани айнакро низ фаромӯш накунед. Бо худ гирифтани оби нӯшиданӣ ҳатмист. чӣ тавре гуфтем, тобистон барои кӯдакону наврасон айёми давутоз ва бозиҳои гуногун аст. шумо дар фасли тобистон бештар ба кадом бозӣ машғул мешавед? дар оилаи мо дар фасли тобистон ҳамаамон як бозии дӯстдошта дорем, обозӣ. вақте ба деҳа меравем, қариб ки моро аз об бароварда намешавад. мо дар об ҳатто тӯббозӣ мекунем. ин хеле шавқовар аст. масалан, вақте ман дар об доим тӯбпартояк мекунам, доим ғолиб меоям. бале, шумо дуруст қайд кардед. обозӣ яке аз шуғулҳои дӯстдоштаи кӯдакон дар ин айём аст. албатта обозӣ дар ҳавзи дохили ҳавлӣ бехатар аст, аммо дар кӯлу дарёчаҳо обозӣ кардан барои кӯдакон он қадар хуб нест, махсусан барои онҳое ки обозиро наметавонанд. ин кор хеле хатарнок аст. бинобар ин ҳам ҳангоми обозӣ мо бояд қоидаҳои бехатариро риоя кунем. масалан, шумо кадом қоидаҳои обозиро медонед? масалан, падарам доим ба мо мегӯяд ки бо шиками гурусна обозӣ кардан мумкин нест. бо шиками сер низ обозӣ карданро духтурон тавсия надоданд. баъд аз ним соат хӯрдани хӯрок мо метавонем дар ҳавз обозӣ кунем. о балочаҳое, маълум мешавад дар ин бора маълумот доред. ин хеле хуб аст. биёед дар сюжаи навбатӣ ба тамошобинонамон доир ба фоидаи обозӣ ва қоидаҳои он маълумоти бештар медиҳем. шумо розиед? бале. пас тамошобинони азиз, якҷоя тамошо мекунем. бо диққат буданро фаромӯш насозед. обозӣ яке аз шуғулҳои дӯстдоштаи кӯдакону наврасон дар фасли тобистон ба ҳисоб меравад. ҳатто бисёриҳо фасли тобистонро маҳз ба хотири обозӣ дар кӯлу дарёҳо интизор мешаванд. вале бояд гуфт, ки обозӣ на танҳо воситаи дилхушӣ, балки яке аз роҳҳои обу тоб додани организми мо низ ба ҳисоб меравад. ҳангоми обозӣ кардан қариб тамоми мушакҳои бадани мо ба ҳаракат медароянд ва ин имкон медиҳад, ки калорияҳои зиёдатӣ аз ҷисми мо берун шаванд. обозӣ барои рост кардани қадду қомат низ таъсири хуб мерасонад. вақте мо 9 моҳ паси мизи дарсӣ менишинем, хоҳ нохоҳ ба системаи такяу ҳаракат осеб мерасад. бинобар ин ҳам дар таътили тобистона бештар бо обозӣ машғул шудан имкон медиҳад, ки соли нави таҳсилро бо нерӯи нав оғоз намоем. пайваста бо обозӣ машғул шудан ва ҳангоми обозӣ қоидаҳои нафаскаширо риоя кардан имкон медиҳад, ки кори дилу шушҳо беҳтар шавад. обозӣ ба кори рагҳо низ таъсири хуб мерасонад. миқдори эритроцит зиёд шуда гемоглобини хун баланд мегардад. ба кори системаи асаб низ обозӣ фоидаовар аст. мушакҳоро ором намуда бехобиро рафъ месозад. муҳим аз ҳама, масъулияти баданро баланд намуда ба организм барои мубориза бурдан бо бисёр бемориҳо кӯмак мерасонад. вале обозӣ низ қоидаҳои ҳатмии худро дорад. пеш аз ҳама макони обозӣ бояд дуруст интихоб шавад. беҳтарин ҷой барои обозии кӯдакон ин бассейнҳои назди ҳавлигӣ ё толорҳои обозӣ мебошанд. дар кӯлу дарёҳо ва каналу обанборҳо обозӣ кардан қатъиян манъ аст. ба ҳарорати об низ аҳамият диҳед. оби сард боиси ташаннуҷи рагҳои пӯст ва шуш, кашиши тӯлонии мушакҳои нафас мегардад. дар натиҷа нафаскашӣ ва фаъолияти дил сахт халал ёфта, ба мағзи сар хун кам меояд ва ин боиси он мегардад, ки одам метавонад аз ҳуш равад. дар одами солим низ ҳангоми яку якбора ба дохили оби хунук ворид шудан мумкин нест. инчунин бо шиками гурусна ё аз ҳад зиёд сер, дар мавриди аз ҳад зиёд хаста ё рӯҳ афтода будан обозӣ кардан ҳаргиз ҷоиз нест. баъди дар офтобрӯя дуру дароз нишаста гарм шудан, дар ҷои ношинос обозӣ кардан, хусусан бо сар худро ба об партофтан хатари калон дорад. хуб, баъд аз тамошои ин сюжа чӣ маълумоти навро ба худ гирифтед? ман фаҳмидам, ки дар оби асад хунук даромадан мумкин нест. бале, дар оби асад хунук даромадан мумкин нест, барои оне ки мо ба бемории зуком гирифтор мешавем. дар бораи обозӣ кӯ маълумот гирифтам, аммо як чизи дигар барои ман нофаҳмост. хуб, гӯш мекунам. чӣ барои шумо нофаҳмост? дар аввали барнома гуфтед, ки офтоб сарчашмаи витамини Д мебошад, аммо модарам мегӯяд, ки витамини Д дар зарди тухм мавҷуд аст. кадомаш рост аст?
бале, ман ҳам ҳаминро пурсидан мехостам. ман ҳам хӯрдани зарди тухмро дӯст намедорам, аммо модарам маҷбур мекунад ки бихӯрам. мегӯяд ки дар зарди тухм витамини D зиёд аст. агар дар офтоб низ витамини D бошад, хӯрдани зарди тухм зарур набудагист. фаҳмо, яъне шумо хӯрдани зарди тухмро дӯст намедоред, ҳам? бале. рости гапро гӯям, ман ҳам он қадар нақс намебинам, аммо модаратон хуб мекунанд ки шуморо ба хӯрдани он маҷбур месозанд. модари ман ҳам то зарди тухмро нахӯрам, аз сари миз хиста намемонанд. зеро дар ҳақиқат ҳам он яке аз сарчашмаҳои витамини D ба ҳисоб меравад ва умуман ин витамин дар як қатор маҳсулотҳои дигар низ дида мешавад, аммо ин маънои онро надорад ки мо бояд танҳо яке аз онҳоро истифода кунему аз дигараш даст кашем. бояд беҳтараш сюжаи навбатиамонро тамошо мекунем ва дар ин бора маълумоти бештар мегирем. витамини D аз ҷумлаи он витаминҳоест ки норасоии он метавонад боиси инкишофи нодурусти устухонҳо гардад. ин витамин дар процесси мубодилаи калтсий ва фосфор иштирок намуда барои дуруст инкишоф ёфтани устухонҳо ва дандонҳо нақши асосиро мебозад. махсусан барои инкишофи дурусти скелети ҷисми хурдсолон хеле зарур аст. инчунин дар кори системаи асаб низ нақши калонро мебозад. норасоии он дар кӯдакон сабаби пайдо шудани бемории рахит мегардад. сарчашмаи асосии ин витамин нурҳои офтоб ба ҳисоб мераванд. махсусан нурҳои офтоби тобистон метавонад бо осонӣ ҷисми моро аз ин витамин ғанӣ созад. аммо мутаассифона тобистон танҳо 3 моҳро дар бар мегираду дар фаслҳои дигар барои таъмини организм бо витамини D ба мо маҳсулотҳои табиӣ кӯмак мерасонанд. яке аз онҳо ин тухми мурғ мебошад. аниқтараш дар зардии тухм ки хӯрдани онро бисёриё чандон дӯст намедоранд, ин витаминро пайдо кардан мумкин аст. инчунин дар дилхоҳ намуд маҳсулоти ширӣ, равғани моҳӣ, равғани зард, ҷигар ва гӯшт низ витамини D зиёд дида мешавад. барои кӯдакон ва одамони то 50 сола дар як рӯз истеъмоли 5 микрограмм витамини D кифоя аст. барои нафарони аз 50 боло бошад, ин нишон дод то 2 маротиба зиёд мегардад. яъне онҳоро зарур аст аз ин витамин аз 10 то 15 микрограмм истеъмол кунанд. аниқтараш маҳсулотҳоеро бихӯранд ки таркибашон аз витамини D бой бошад. инчунин витамини D-ро мо метавонем дар шакли дору низ истифода кунем. бачаҳо, хуб акнун фаҳмидед ки барои солим будан мо бояд аз воситаҳои гуногун истифода кунем. чӣ тавре ки гуфтем, бозиҳои серҳаракат низ ба организми мо фоида мерасонанд, вале боз ҳастанд бозиҳое ки мо дар ҷои шиштаамон метавонем ба он бозиҳо машғул шавем. ин бозиҳо хеле ва хеле ҷолиб ҳастанд. духтарҳо, шумо дар бораи бозӣ бо даст ягон маълумот доред? ягон бозиро бо даст иҷро карда метавонед дар ҷои шиштаатон? бале. кане ба ман ҳам нишон диҳед. 1 2 3. хуб, кифоя аст духтарон, вагарна ман ҳоло аз барнома баромада меравам ва ягон нафарро ёфта бо ҳамроҳи ӯ ҳамин гуна бозӣ мекунам. ҳардуи шумо дар як ҷо нишастаед ва якҷоя метавонед бозӣ кунед. ман бошам инҷо танҳоям. хуб, тамошобинони азиз, шумо низ метавонед бо ҳамроҳи додаракону хоҳараконатон дар хона дар ҷои нишастаи худ ба ҳамин гуна бозиҳои шавқовар машғул шавед. бачаҳои азиз, бояд ёдовар шавам ки бозӣ бо даст, бо пой, бо тӯб, бандпарак ва дигар лавозимоти варзишӣ ба саломатӣ фоидаовар мебошад. бинобар ин ҳам аз рӯзҳои гарми тобистон истифода намуда бо чунин бозиҳо бештар машғул шавед. медонед ман тобистонро боз барои чӣ дӯст медорам? хуб, барои чӣ? барои он ки мо дар ин фасл яхмоз мехӯрем. хӯрдани яхмозро ман бениҳоят дӯст медорам. агар дар наздам як қути яхмоз гузоранд, ҳамаашонро дар 1 соат хӯрда тамом мекунам. бале, ман ҳам яхмоз хӯрданро дӯст медорам, махсусан яхмози яхакро. аммо модарам дар дастам яхмози яхакро бубинад, зуд аз дастам гирифта ба партоб мепартояд. дилашон намесӯхта бошад?
албатта дилашон месӯзад, вале на барои яхмос, балки барои саломатии ту. Сабаби зиёди яхмос нахариданашон низ дар он аст, ки истеъмоли аз меъёр зиёди яхмос ба организми мо зарар дорад. Агар яхмосро зиёд истеъмол кунем, махсусан яхмоси яхакро, ки аз обу рангу шакар омода мешавад, метавонем гулӯдар шавем ё ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор бошем. Баъзеҳо дар ин айём боз нӯшокиҳои хунуки газдорро зиёд истеъмол мекунанд, ки он низ ба саломатӣ зиён дорад. биёед беҳтараш сюжаи омода намудаамонро дар ин мавзӯъ тамошо мекунем ва баъдан шумо мефаҳмед, ки барои чӣ модаратон аз дасти шумо яхмоси зиёдро мегирад. фасли тобистонро бе яхмос ва нӯшокиҳои ташнашикан, махсусан нӯшокиҳои газдор tasavvur кардан ғайриимкон аст. алалхусус кӯдакону наврасон ин намуди хӯрданиро зиёд дӯст медоранд ва кӯдакеро вохӯрдан мумкин нест, ки дар фасли тобистон ба мағоза дарояду хоҳиши яхмос хӯрданро накунад. табибон низ истеъмоли яхмосро дар айёми гармӣ манъ намекунанд, аммо мо бояд ба намуд ва сифати он аҳамият диҳем. ҳангоми харидани яхмос мо бояд боварӣ ҳосил кунем, ки он аз маҳсулотҳои табиӣ омода шудааст. ба ғайр аз ин, хӯрдани яхмос қоидаи худро дорад. онро калон газида яку якбора фурӯ бурдан мумкин нест. дар ин ҳолат роҳҳои нафас осеб дида, шамолхӯрӣ ва вараму сурух шудани бодомакҳои гулӯб ба амал меоянд. бинобар ин ҳам аз яхдон гирифтани яхмос беҳтар аст, агар онро каме дар ҳавои берун нигоҳ доред. ҳангоми аз ҳад зиёд тафсон будани организм низ истеъмол кардани яхмос ҷоиз нест. аз истеъмоли яхмосҳое ки аз об ва ҳар гуна рангу хушбӯйиҳои химиявӣ омода мешаванд тамоман даст кашед. онҳо на танҳо боиси шамолхӯрии роҳҳои нафас мегарданд, инчунин ба меъда ва рӯда низ зарари ҷиддӣ мерасонанд. хуб, акнун фаҳмидед, ки барои чӣ модаратон хӯрдани яхмоси яхакро ба шумо иҷозат намедиҳанд. бале. ин тавр бошад, хеле хуб. умед дорам тамошобинони мо низ минбаъд яхмосро аз меъёр зиёд истеъмол намекунанд. аз хӯрдани яхмоси яхак бошад, умуман даст мекашанд. тобистон худ мавсими пухта расидани тамоми меваю сабзавотҳост ва мо метавонем аз онҳо истифода намудани ҷисми худро аз витаминҳо бой гардонем. инҷо барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. ёдовар мешавем, ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо фотима ва зуҳро буданд. агар шумо низ хоҳиши дар барномаи мо иштирок намуданро доред, пас бо мо тавассути рақамҳое ки дар рӯи экранҳои худ мебинед ва сомонаи телевизиони Баҳористон дар тамос бошед. мо ҳатман хоҳишҳои шуморо иҷро хоҳем кард. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. то дидори навбатӣ дар барномаи дар меҳмонии витаминҳо. хайр.